ассалому алейкум дӯстони азиз, умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Бисёр хоҳиш карда буданд духтарако ки паплинои туркии тозаро нишон диҳед қиматаракоша. Озиам тасмим гирифтам ки барои шумо як навор карда аз анами новинкаҳо пешниҳод кунам, то ин ки аз анами новинкаҳо бохабар бошед. Ин навор аз бозори Корвон тарафи Пажарка 012 диюм ряд пешниҳод шуда истодай. Марҳамат, инамин суроғаро даимҷа гуфтам, видеоро хуштар гӯш кунед ва касе мехоҳад худаш омада аз наздик бубина. Касе ки доставка мехоҳад, рақамҳои мо ҳаст дар рӯи экран, нависа доставка дорем. Ино материалошон чиай? Яъне паплинои тозаян 1100 сомон як либос шай то анемиҷара. Ибом аҷоиб байда блеск метия чи хеле паплини турки 1100 сомонӣ будай. Ана баъд ҳаст анам хе кандалои тоза якум сорти турецки. Ина чанд ранг дора. Ино 700 сомонӣ як либосаш. Диде хел гулои фасон омадагиай. Кандал. Аҷоиб, я духтарак гуфта буд заминаш сиёҳ боша, агон гули сирх дошта боша. Ина моям худам наз мебинам хеле заминаш сиёҳ боша, гули сирх дошта боша, хушрӯ метава бине. Байништа буд дига хеле. Ё ҳамаш 700 сомон. То инаминошам 700 сомонӣ. Ёям хеле кандал шолка ям хеле турки тоза якум сорт. Хулоса нема хе новинка. Боз бо як чанд тай дига ҳаст новинка. Увошам нишон метиҳам. Метавонед ки дархост кунед. Анамино ҳамаш новинка. Як либосаш 450 тоза турки. Диде анами гулои беҳад фасон. Ина марҳамат сангчои дизайни заводской доран. Диде иҷада баъд бо 500 смаям ҳастай. 450-500 доран. Ин тараф ҳам хел нархош бо 500 сомоная. Хулоса бо нишон метиҳам. Диде ин тараф 500 сомония. Марҳамат, метавонед интихоб кунед, дархост кунед. Мо доставка дорем. Хулоса ҳамаи ҳамин новинкаҳо барои шумо духтаро. Тамошобино анин тозаошан. Адрас нусхаҳо. Диде санги се санга дора, дождик дора. Ино 300 сомонӣ.